Интизорӣ сахт аст. Гоҳ шахси мунтазирро девона мекунад, аз ин ки интизорӣ поён намеёбад. Шурӯъ мекунӣ миёни мардум сару садо карданро. Ҷои дарк ҳама таркат мекунанд, хурдат мекунанд, кӯчак мешавӣ. Охирашам тика тика сукут мекунӣ. Дигар интизор буданатро аз мардум мепӯшонӣ. Агар нафас кашидан зиндагӣ бошад, зиндагӣ мекунӣ. Аммо як рӯз ҳам хабари бозгашташро мешунавӣ, аммо назди ту не. Он вақт нобуд мешавӣ. Нобуд. Пас ман ҳам нобуд шудам. Likey.